салом. Хабарҳои муҳими радиои Озодиро аз рӯзи чоршанбе 11 июн ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. ба дунболи моҷаро дар шаҳри Кӯлоб Муҳиддин Кабирӣ, раиси ҳизби Наҳзати Исломӣ ва вакили парлумон аз маҷлиси намояндагон хост ба муроҷиатҳои вакилон беэътиноӣ накунад. Муҳиддин Кабирӣ рӯзи 11 июн дар ҷаласаи парлумон гуфт, як гурӯҳи авбош ба сафорату вакилону дигарон ҳамла мекунад, вале касе ӯро ҷазо намедиҳад. Агар ба мо мантиқона бародарвор бифаҳмонанд ки Наҳзати Исломии Тоҷикистон як замоне барои миллату давлат, барои сулҳ дар кор буд, имрӯз дар кор нашудааст. Тамом дигар шумо барас таҳдид ба амнияти миллӣ, ба хатар ба давлати Тоҷикистон ҳастед. бовар кунед, мо мешинем бо бародарон, хоҳарон маслиҳат мекунем, машварат мекунем. Агар ба хотири давлату миллат аст ва воқеан далил вуҷуд дорад, мо қабул хоҳем кард. рӯзе пеш аз ин, баъди мулоқоти Муҳиддин Кабирӣ бо тарафдоронаш дар шаҳри Кӯлоб, чанд нафар ба сӯи ӯ тухм ва помидор андохтанд, вале худи ӯ ҳеҷ осебе надид. ҳамкори мо дар душанбе Фарҳоди Милод имрӯз дар парлумони Тоҷикистон буд ва дар гуфтугӯе аз ӯ дар бораи баҳси вакилони парлумон пурсидем. бале, вакилони парлумони Тоҷикистон изҳороти Муҳиддин Кабириро хеле ба гармӣ ба баррасӣ кашиданд, яъне баҳс то ҷои доғ ҳам буд ва аз ҷумла намояндагони ҳизби коммунист инро гуфтанд ки ин қазия бояд таҳқиқ шавад ва дар навбати худ намояндагон аз ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ин суолро ҳам пеш гузоштанд ки оё Муҳиддин Кабирӣ дар ҳангоме ки дар вақти кор дар парлумон ҳуқуқ дорад ки ба ягон минтақа сафар кунад. лекин дар ҷавоб ин посух ҳам шуд ки ӯ вақте ки ягон ҷаласа нест ё ягон кори кумита нест, ҳамон кумитае ки узваш аст, ӯ ҳақ дорад ки ба ҳар куҷои Тоҷикистон хоҳад сафар кунад. ҳодисаҳои ба ҳам задани мулоқоти сиёсатмадорони мухолифи давлат бо тарафдоронашон дар Тоҷикистон дар гузашта ҳам мушоҳида шудааст. аммо ин бори аввал аст ки ба сӯи яке аз онҳо тухм ва помидор партоб мешавад. созмони амният ва ҳамкории Аврупо аз ҳукумати Тоҷикистон хостааст дастрасӣ ба торнамои YouTube-ро барқарор кунад. Дуня Миятович, масъули умури озодии матбуот дар ин созмон, бо нашри баёние гуфт ки ҳукумати Тоҷикистон бояд дастрасии бемамонияти мардум ба иттилоот дар интернету дигар расонаҳоро фароҳам кунад. рӯзи 9 июн бисёре аз провайдерҳои Тоҷикистон дастрасӣ ба вебсайти YouTube-ро маҳдуд карданд. мақомоти Тоҷикистон сабабҳои бастани YouTube-ро шарҳ намедиҳанд, аммо ба таъкиди Созмони амнияту ҳамкории Аврупо солҳои 2012 ва 2013 баъди нашри барномаҳои интиқодӣ дар бораи раиси ҷумҳур ва ҳукумати Тоҷикистон дар YouTube дастрасӣ ба ин торнамо ва ҳам Facebook маҳдуд шудааст. дар шаҳри Душанбе муҳокимаи додгоҳии марзбон идома дорад ки ба бадрафторӣ ва маъюб кардани Шаҳбол Мирзоев ҳамхизмати худ муттаҳам мешавад. рӯзи 11 июн Баргигул Солиҳова, афсари қисми низомӣ ва ҳам яке дигар аз шоҳидони ҳодиса дар додгоҳ гуфт ки Шаҳбол Мирзоевро дар ҳоли беҳаракатӣ ва дард пайдо кардааст ва баъдан ӯро ба бемористон бурданд. гардани ин марзбони 22-сола моҳи марти имсол баъди бадрафторӣ ҳамхизматаш Усмоналӣ Ғайратов сахт осеб дид ва дасту пояш аз ҳаракат монд. додситони Усмоналӣ Ғайратовро ба берун рафтан аз салоҳиятҳои хизматӣ ва расонидани зарари сахти ҷисмонӣ муттаҳам мекунад. рӯзи чоршанбе дар шаҳри Хуҷанд намоишгоҳи молу колои ширкатҳои Эрон оғоз гардид. дар қасри варзиш ҳудуди 40 ширкати эронӣ аз вилояти Хуросони ин кишвар намунаҳои молҳои худро ба маърази намоиш гузоштанд. ба гуфтаи баргузоркунандагонаш, ҳадафи ин намоишгоҳ тавсеяи ҳамкориҳои иқтисодиву тиҷоратии шимоли Тоҷикистон бо ширкатҳои эронӣ аст. در نمایشگاهی که در حال حاضر در پیش رو داریم از بخش‌های مختلف لوازم خانگی، ماشین‌آلات صنعتی، هدایا و در واقع تاب‌های پدرکه میگن هدایا میگیم و همطور در خصوص لوازم مواد غذایی و صنایعی ساختمانی در اینجا عرضه شده. намоишгоҳ то 17 июн давом мекунад.
дар тоҷикистон мухлисони зиёди футбол бесаброна мунтазири оғози мусобиқоти ҷаҳонии футбол ҳастанд ки рӯзи 13 июн дар Бразилия шурӯъ мешавад. Азбаски Тоҷикистон дар ин бозиҳо ширкат надорад, ҷавонони тоҷик ба тимҳои миллии кишварҳои дигар мухлисӣ мекунанд. ҳамкори мо дар душанбе аз чанд раҳгузар пурсид ки ҳаводори тими футболи кадом кишвар ҳастанд. асосан мо дар ҳамин чемпионати ҷаҳон Россияро мухлисӣ мекунем ба он шарте ки агар Федератсияи Россия ҳамин шаҳрвандои моро мисол тоҷикора масъалаи депортатсияро кам кунанд, муҳоҷирора депортатсия накунанд. ман тарафдори дастаи Аргентина ҳастам, чунки ман яке аз бозигарои номӣ дар он ҷо бозӣ мекунам. ман яке аз мухлисони ашадии Лионел Месси ҳастам. командаи Россияро мухлисӣ мекунам, барои ин ки хеле команда духат нест, барои ки бозингаре чи номинрам дорам, барои ки Павлученко, Журков, Аршав зиёд барои он мухлисиша мекунам. дар сабқати ҷаҳонӣ қаҳрамонии ҷаҳон 32 даста дар 8 гурӯҳ ва барои унвони пурифтихори қаҳрамони футболи ҷаҳон рақобат мекунанд. бозиҳо то рӯзи 13 июл ва дар шаҳрҳои гуногуни Бразилия баргузор мешаванд. ва барои дарёфти хабарҳои бештар ба сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳамзаминаи Радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.